Парвин, медонӣ, рӯзи ҷумъа чӣ шид? Я ҳами шумовори я тоҷика мешинохтум, омад, ай ҷои кор мара гирифт: «Апаҷон, як кори моро ёрдам ки, як кори моро ёрдам ки», гуфта. Охи, чӣ корта ёрдам кунам? Ай аэропорт, мега, келинмон омадай, мега, келин бачаша нав дода будай, келинмон омадай, мега, чи аэропорт гузаштанӣ намондаистян, мегӯянд, ки ягон занаки гражданин Россия бия, урусиро бидона, баъд мемонем да. Омад, бечора мардак мара ба таксӣ гирифт, ай ҷои корум бурдак аэропорт. Хай, майли, гуфтум, тоҷика ёрдамаш кунам. Мерам аэропорт, ӯ хиёл кард, ки ҳозир мара уҷа бидурора, ман перевод кунам, келини вая ҳуй метаҳанд. Келинаш тавлиди 2005. Ман медуром, ки ӯ арӯсак испанд овардай, бағиз будай, нав тӯй кардаги будай, бағизак будай, пешуш омадай, қатиш испанд овардай. Ӯ испанд, оказывается, наркотики будае. Келинакша гирифтан, маҳкам кардан, тирмаш кардан. Ба худо, инами духтараки 2005 ай Куйбеш будай. «Это лечебная трава, это врачи назначают, — мегум, — это от простуды, для гриппа, для младенцев». Ҳамиқа фаҳмондестам. «Ну, вы же ромашку пьёте», — гуфтум. Мо ҳам ира, гуфтум, чӣ мекунем да, хай, дуд мекунем, тана монда мешакем. Не, мега, ира экспертиза кардагӣ будиян, дар танаш наркотик доштагӣ будай. Барои ҳам қай эҳтиёт, эҳтиёт кунем. Касе ай Тоҷикистон омадестай, қурут, чака, асал, испанд наёран. Салом, дӯстони азиз, тамошобинои канали Бобоҷон Медиа. Бародаро, хоҳиш мекунам, амин навора паҳн кунед, то ҳама бохабар шавад. Шояд ки баъзеҳо то ҳол намедонистанд, ки ҳамин хел қонун вуҷуд дорад. Шояд шумо сабаб шавед, онҳо огоҳ шаванд. Хоҳиш мекунам, наворро паҳн кунед, ба ёру рафиқон равон кунед, ҳама огоҳ шавад ва ин гуна чизҳоро ба Россия набарад. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед, видеои дигарро мунтазир шавед.